агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 1 августи соли 2022 хабар дод ки тафтиши парвандаи ҷиноятии як нозири барқи шаҳри ваҳдатро ба додгоҳ супоридааст. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, солиев зоирҷон раҳмонович дар вазифаи назорати барқчаи шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри ваҳдат кор карда, дар давраи фаъолияти корияш бо истифодаи мақоми хизматӣ аз шаҳрванд барои бекор кардани санади қоидавайронкунӣ маблағи 4000 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ 3800 сомониашро гирифта, бархилофи манфиатҳои хизматӣ ҳисобкунаки барқии манзили истиқоматии охиринро бетартиб додани санади дахлдор иваз намудааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба солиев зоирҷон бар асоси қисми 2 моддаи 247 бандҳои в.г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ бо истифода аз мақоми хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда буд. ба нозири амакнун собиқи шабакаҳои барқи шаҳри ваҳдат бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷарима ба маблағи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. солҳои охир сокинон аз тамаҷҷӯӣ ва ҳаромкории нозирони барқ зиёд шикоят мекунанд. ба гуфтаи онҳо дар бисёр маврид пули нирӯи барқе ки онҳо ба дасти нозирони минтақаашон месупоранд то идораи барқ намерасад ва баъди чанд вақт нозири нави болои сари онҳо гирифта аз нав пардохт кардани қарзи нирӯи барқашонро талаб мекунад.